Records. Ciao meshamacho, mato sahar bedor, kafe dar roی столик, будильникат безор, асад бишида хостам, шиканам партом, эҳтиёҷем бачо, ишқ меояд ба сартум. 2010 намедонистам ишқ чие, ози мегам 2018 ишқ чие, вақтаям хер афтестай, намешашман када, соат бебатарера метонистай пир када. Баъд фаҳмидам ҳамаша ки дига чӣ буде, мақсадат фикри ма якҷо будам, фикри ту дадруни қисса буд, як қисса буд, вақте салони пош ганда фасонай, телефону шайфонай, беақлай чие айвонай. Майли омӯхтай дарди чавм, шоде ки бахан, ба дард мегзара рӯзам, гӯшка қаламни қалами дасту дига намегиран гапай, қашере ҷуд кардам, мардум оля меган хапай. Мара умрум баланди кад рафтану да бес нагуфтам, ту гуфти ярӯз дорӣ, ма хаб кардам нес нагуфтам, ма фақат сӯи телефон назарма меандозам, камкам мепурсӣ созӣ, мегум ки маша созам, наметонам гуфта вохӯре мерам ма бету, ту одати ма шиди духтари поки неки ту, мара бахш агар тонӣ, ҳаёда сӯзондам, ба нозакам хафа наша, чанд боре гирёндам, тай дӯстдорӣ ма қорат, сарзанишай зиёд мекардам неки тамом, ҳамаш меброя ҳаёту дақин меша вақте ки ба ёдат мара миёрӣ, ма дилта меёфтам ба соливу ишёрӣ, ту гирья мекунӣ бароме ки бахшиш намепурсӣ, медонам ту бе ма ба қулай хушбахтӣ мерасӣ, ба нозакам қатъи набошам бидоне ки дар дилӣ, ма тура дӯст медоштам чӣ хе ки ҷанга ҷетлӣ, ти як борам занг назадӣ, нагуфтӣ ёдат кардам, ё номро мегафоне шод набуд бори занг задан, қатъи наметонам монда сарам хам мепурсам бахшиш характерам туфтай гандай намешалиш, хандаи ма буд бетуне ки дар барам набудӣ, баъди ту арӯз ёфтам не ки ба нозак ту будӣ, ай ту да ба мазаи ма садор як чӣ биромад, пиваи